барои гиромидошти сиёсатмадор Сӯҳроб Шарипов яке аз кӯчаҳои пойтахтро ба номи ӯ гузоштанд. кӯчаи Сергей Шаумяни ноҳияи Шоҳмансури Душанбе акнун номи ӯро гирифт. дар маросими номгузорӣ ва пардабардорӣ аз рӯи лавҳаи ёдгории Сӯҳроб Шарипов вакилони маҷлиси намояндагони кишвар, сиёсатшиносон, аҳли зиё ва дӯстону пайвандони марҳум иштирок карданд. мана ин як хиёбони калонтарини шаҳри Душанберо бо номи ин шахсияти бузург гузоштанд ки ин ифтихори миллат аст, ифтихори мо хештабори ин маҳрум аст. номгузории кӯча ба рӯзи марги Сӯҳроб рост омад. 2 сол пеш 19 январ вакили парлумон сиёсатмадор Сӯҳроб Шарипов ба иттилои табибон аз хуруҷи бемории илтиҳоби шуш аз дунё гузашт. албатта ҷои вай дар дили масъала онҳое ки ӯро медонистанд холӣ аст. ҷои ӯ дар дили онҳое ки ӯро дӯст медоштанд албатта холӣ аст. вай ҳатто пурнашаванда аст. вай дар масъалаи касб, дар масъалаи кор, вазифа метавонанд одамҳои гуногун биёянд ва ин холиро пур кунанд. лекин дар масъалаи масалан дӯстдорӣ, муҳаббат, эҳтиром ин ҷош албатта пурнашаванда аст. Сӯҳроб Шарипов аз камназир мақомдороне буд ки мантиқи қавӣ дошт, бериё бо ҷомеа суҳбат мекард ва ба мардумсолорӣ арҷ мегузошт ва аз ҳама муҳим тамаллуқкор набуд. он чие ки дар дил доштанд рӯйрост мегуфтанд, бе ибо, бе ягон гӯем ки чӣ гӯем гапҳои пасипардагию рӯйрост барои ошкорбаёнию ва махсусан хислатҳои таҳаммулгароӣ, диққат карда гӯш кардани шахси дигар, ин хислатҳои олӣ буданд ки аз маҳрум ба мо боқӣ монданд. қобилҷон Сӯҳроб фарзанди сеюми хонадон буд ва бо зарофату заковаташ аз бародаронаш фарқ мекард. наздиконаш мегӯянд ҳарчанд ӯ дар назари аввал хеле инсони ҷиддӣ ба назар меомад, вале дар асл хеле шуху хушсӯҳбат буд. ва ё дар ҳамаи хони мобайн катиму сафед беҳад баҳс мекардам. баъд ман ҳатто берун мерафтам, меомадам, баъд аз соатҳое меомадам ки ҳолам баҳс кардааст. баъд ман гуфтам бас неста, мега хай мо ба аъзои худмон айгу. коршиносон давраи раҳбарии Сӯҳроб Шариповро дар маркази тадқиқоти стратегии назди президенти кишвар давраи авҷи фаъолияти касбии ӯ унвон мекунанд. як давраи рушди марказам буд ки мо хеле на танҳо масалан ман, балки тамоми кормандонам худашон хуб эҳсос мекарданд аз он эҳтироме ки ӯ нисбати кормандо дошт. як башаи бисёр боодоб ҳам буд, ҳамчун роҳбари боодоб ҳам буд. аз моҳи декабри соли 2011 то охирин нафасаш Сӯҳроб Шарипов вакили маҷлиси намояндагони Тоҷикистон буд. ӯ тағйир наёфт ва дар ин ҷо низ ба аслҳои ҳирфаии худ содиқ монд. оё масъалаи баҳс кардани тухмату